эдвард сноуден собиқ коргари таъиноти махсуси иёлоти муттаҳидаи амрико исбот кард ва дар якчанд ҷо қайд намуд ки тамоми системаҳои электронии рӯи ҷаҳонро вузламат кардан ва ҳатто гӯш кардан имкон дорад. рӯз то рӯз ҳимоя кардани чизҳои зарурии телефон, чизҳои сайтҳоямон душвор шуда истодааст. дар чандсолаи охир мо якчанд роҳҳои ҳимоя аз парол сар карда, графический ключ, пин-код, аз рӯи чеҳра, изи ангуштон ва боз якчанд роҳҳои дигарашро дида баромадем ки то ҳол ягон роҳе пайдо нашудааст ки боре ҳам вузламат кардагӣ набошанд. чун принсип як хел аст: агар қулф ҳаст, илоҷи шикастанаш низ вуҷуд дорад. мехоҳед оиди чунин мавзӯъҳо зиёдтар видео бинед? фикрҳои худро нависед, видеоро дастгирӣ кунед ва қисмҳои дигари чунин видеоҳоро интизор шавед.